салом дӯстон, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. имрӯз дар канали мо беҳад подписчикои нав, меҳмонои нав зиёд ҳастанд. раҳмат ки шумо моро дастгирӣ мекунед, барои пешравии канали мо мусоидат мекунед. дар видеои имрӯза бошад мехостам дар бораи талхаи ғафсшуда ва роли он дар организми мо ва талхаи ғафсшуда ба кадом бемориҳо оварда мерасонад, чӣ гуна ба организми мо зарари худро мерасонад, мехостам ба шумо маълумот диҳам. дар бораи худи талхадон, вазифаи он дар организм, пайдошавии санг дар талхадон мо видео тайёр кардагӣ ҳастем. ссилкаашро дар поёни видео мегузорам, дар омада бинед. имрӯз бошад танҳо дар бораи ғафсшавии талхадон ва зарари он бар организм суҳбат мекунем. агар видеои пештараи моро тамошо карда бошед, шумо бояд аллакай донед ки талха худаш дар ҷигар, дар ҳуҷайраҳои ҷигар, дар клеткаҳои ҷигар ҳосил мешавад ва талхадон ин роли як халтачаеро мебозад ки талхаи ҳосилшуда дар он ҷо рафта ҷамъ мешавад. ҳангоме ки мо хӯрок истеъмол мекунем, талхадон кашиш ки хӯрд, талха хориҷ мешавад. ҳангоми холӣ шудан, талха ба рӯдаи 12 ангушта рафта барои ҳазм кардани хӯрокҳои истеъмол кардаи мо мусоидат мекунад, яъне ёрдам мекунад ки хӯрокҳо нағзтар ҳазм шавад. вақте ки мо тарзи ҳаёти носолим мебарем, хӯрокҳои равғани бисёр истеъмол мекунем, ё ин ки ягон хел тағйирот дар организми мо пайдо мешавад, гормоналный дисбаланс, метаболический синдром ҳаст. ҳамин гуна тағйиротҳо дар организми мо пайдо ки шуд, талха ғафс мешавад, кашишхӯрии талхадон суст мешавад. вақте ки талха ғафс шуд, он метавонад кори ҷигарро нодуруст кунад, кори худи талхадонро нодуруст мекунад, кори ғадуди зери меъда, рӯдаҳоро низ нодуруст мекунад. инчунин талхаи ғафсшуда метавонад ба доначаҳои рӯйро зиёд кунад. доначаҳо дар бадан метавонанд зиёд шаванд. метавонад дарди сар пайдо шавад. пайдошавии баъзе кистаҳо низ аз талхаи ғафсшуда вобаста аст. ҳатто ҳолатҳое мешавад ки ҷигари калон шуда, равған гирифтани ҷигар, жиравои гепатоз, ин аз кори талха вобастагии калон дорад. боз ҳангоми ғафс шудани талха ва суст кор кардани талхадон, инчунин талхии даҳон ҳангоми пагоҳи рӯзӣ метавонад шавад. қабзият, запор, яъне бадамиши рӯдаҳо дида мешавад. хулас, ҳамаи узвҳои дохилаи мо аз кори талха вобастагии калон дорад. барои аниқ кардан ки талхаи шумо ғафс шудааст ё не, чӣ бояд кард? дар аввал бояд ки аз ташхиси ултрасадо, яъне УЗИ гузаштан дар кор. УЗИро ҳатман шиками гурусна гузаштан дар кор. охирон бор истеъмоли хӯроки шумо бояд 5-6 бегоҳ бошад. баъди вай бояд шумо ягон чӣ истеъмол накунед. об нӯшидан мумкин. пагоҳи рӯзӣ вақте ки ба УЗИ рафтед, дар он ҷо талхаи шумо аллакай пур аст, метавонанд ки бинанд ки талха дар кадом ҳолат аст. барои чӣ маҳз шиками гурусна дар видеои пештара мо низ гуфта будем, дар ин ҷо боз қайд мекунам ки барои он ки вақте ки шумо хӯрок истеъмол мекунед, хӯрок дар меъдаи шумо меистад. вақте ки шумо хӯрок истеъмол кардед, аллакай дамиши рӯдаҳо пайдо мешавад, дар рӯдаҳо газ пайдо мешавад ва ин роҳи ҷигар ва талхаро боз медорад ва дар вақти ташхиси ултрасадо гузаштан ҷигар ва талхаи шумо пурра наметавад ва ҳангоме ки шумо хӯрок мехӯред, талхадони шумо аллакай кашиш мехӯрад. ҳангоме ки кашиш хӯрд, талха пурра дар он ҷо дида намешавад. вақте ки талхадони кашишхӯрдаро УЗИ мекунанд, дар он ҷо агар ягон сангам бошад, дида намешавад. аз ҳамин рӯ маслиҳат медиҳанд ки танҳо бо шиками гурусна УЗИ кардан дар кор. акнун чӣ тавр муайян кунем ки талхадони шумо чӣ хел ҳаракат мекунад ва чӣ хел кашиш мехӯрад? барои ин вақте ки шумо шиками гурусна ташхиси ултрасадо гузаштед, бояд ки баъди ташхиси ултрасадо хӯрок истеъмол кунед ва 20 дақиқа мунтазир шавед, то ки талхадони шумо кашиш хӯрад. баъди истеъмоли хӯрок 20 дақиқае ки гузашт, дуюм бора бояд шумо ташхиси ултрасадо кунед. дар ин ҳолат мебинанд ки талхадони шумо то кадом дараҷа кашиш хӯрдааст ва кашиш нағз мехӯрад ё не. вақте ки муайян карда шуд ки талхадони шумо ғафс аст, ё ин ки суст кашиш мехӯрад, ё ин ки ғафс асту нағз кашиш мехӯрад, фарқияташ нест, дар хона шумо метавонед чӣ кор кард? ҳар пагоҳи рӯзӣ шумо метавонед 1 стакан оби хунук не, ширгарм не, гарм, ҳамон қадар гарме ки истеъмол карданаш мумкин бошад, ё ин ки приятне бошад истеъмол карданаш. ҳамон 1 стакан ё ин ки метавонед 1,5-2 стаканро истеъмол кунед. баъди обро истеъмол кардан, шумо метавонед ки 5-10 дақиқа дароз кашед. оби гарм чӣ кор мекунад? вақте ки шумо оби гармро истеъмол мекунед,
ҳатто ки ҳамон талха нақстар мешавад, яъне холӣ шудани талхадон беҳтар мешавад. кори узвҳои ҳозимаи шумо беҳтар мешавад ва шумо аз талхадонатон ҳамон нагрузкае ки ҳаст камтар мекунед. баъди 30 дақиқаи истеъмоли об шумо метавонед ки ҳамон завтраки худ, наҳории худро чӣ хеле ки ҳаст кардан гиред. не ки бисёртар сабзавоту мева бошад, боз нақстар мешавад. аз доруҳо бошад алафӣ, яъне гиёҳӣ доруҳо хеле зиёд аст. кадомеаш ки ба шумо писанд омад, шумо метавонед ки истеъмол кунед. бисёртар алахол истифода мебаранд. алахол ҳам кори талхадонро беҳтар мекунад, ҳам ба ҷигар фоидаи калон мерасонад. инчунин таурин, лецитин доруҳо ҳаст ки бисёриҳо тавсия медиҳанд. ва аз ҳамаи асосӣ як доруе ҳаст бо номи урсасан. урсасанро бисёриҳо барои резондани санг, майда кардани санг тавсия медиҳанд. вале ба ғайр аз резондани санг ва майда кардани санг, он инчунин метавонад ки талхаи ғафзшударо тунук кунад, ба кори ҷигар фоидаи зиёд расонад, кори ғадуди зери меъда, кори рӯдаҳоро низ беҳтар мекунад. урсасанро одатан шаб истеъмол кунан беҳтар мешавад, чунки ҳангоме ки шаб мо истеъмол намекунем ягон хел хӯрок, дар талхадони мо талха ҷамъ мешавад ва шаб истеъмол мекунанд ки ҳамон талхаи ҷамъшударо тунук кунад ва намонад ки ғафз шавад. барои он ки агар талха ғафз шудан гирад, метавонад ки сангҳоро низ ба вуҷуд биёрад. ҳама дору ва гиёҳҳое ки барои беҳтар кардани кори ғадуди зери меъда, талхадон, ҷигар тавсия дода мешаванд, онҳоро бояд шахс дуру дароз истеъмол кунад, яъне зиёда аз 6 моҳ. дар ҳолати урсасан, алахол низ чунин аст. шумо бояд онро дарозмуддат 6 моҳ истеъмол мекунед. як бор ташхиси ултрасадо мегузаред, мебинед ки дар чӣ ҳолат омад, боз давом додан мегиред. ва дар хотир доред ки ҳама гуна намуд доруҳое ки шумо истеъмол мекунед, як бор бояд бо духтури муолиҷавии худ маслиҳат кунед, баъд истеъмол кунед. умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. навори имрӯзаи моро ҳарчи зиёдтар ба дӯстон ва рафиқони худ фиристед, то ки онҳо низ аз видеоҳои фоидаовар бохабар шаванд. саломат бошед.